ассалому алайкум бинандагони азиз. Имрӯз ман якчанд интересни математически чизҳоро нишон медиҳам. Мана чихекара размери пойафзол кити чанба даромдагиотона солатона аниқ карданаш нишон медиҳам. чил размераш мебинем. чил бошад, чила менависим. чил дута нол қӯш мекунем. соли таваллудатона менависам 1997 бошад. тарҳ мекунем. се нол нол ду дуруст. ҷамъ мекунем. ҳазору бист. се ду нол чор. як бор ани худатона карда бенитон. ани худатона карда бенитон ҳамин тавр мешавад. агар маъқул шуда бошад лайк мондан аёдотон набурад. дуюм роҳ бошад ин чихе карда ҳал кардани анамин мисол кара ҷадвали кара осон ҳал кардани роҳшай. ин баъд чикор мекунем мо? якум ду да ёнзда дузда сензда чорда понзда шонзда ҳабда як ду се чор панҷ шаш санҷида бинед. агар дуруст бошад канали мо ба подписатсия кунед. лайк мондан аёдотон набурад.
ویدیو معقول شده که باشد کانال با ابونه شوید و لایک موندن یادتان نبرد. رحمت برای تماشاتون. کانال ما کانال ویدیو درس برای همه.